Биҳишти мард. Қасри заррин бе зани хуб кулбаи вайрона аст. Қасри заррин бе зани хуб кулбаи вайрона аст. Дар биёбон баҳри мард оғӯши зан кошона аст. Бахти ҳар марди накӯ дар зиндагонӣ ин зан аст. Зиндагӣ гар зан набошад, мардро ғамхона аст. Зан бубахшад мардро шириниҳои зиндагӣ. Ҳар ки қадри зан надонад, аз хирад бегона аст. Дӯстони азиз, номи шоирро пайдо накардам. Агар касе донад, ки ин шеър аз ки аст, дар коммент нависед.